Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш.tg. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд мошинои нав равон кардан ки мо қабул кардем баҳри шумо пешкаш мекунем. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои реклама барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои моро кунем, дар видео оянда фурӯшта мегузорем. Дар имрӯза навор аст Hyundai Starex, яъне мошинаи мусофиркаш бо нархҳои арзон ва Opel Vectra, Opel Sedan, Hatchback, Nexi ва сечкаҳо ва дигар ҳам мошинои советски ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. Мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен. Марамат рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Hyundai Starex аст ки мошинаи мусофиркаш светои сафед соли барои 2002 солае ки сӯзишфурӯш тоқа гази холияне Hyundai Starex фақат газ кати. Абио мотор 3 литра, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарина мошин хеле ки дасти як одам гаштагия. Салон тоза, балон нав, краскаш нав аст ва моторшон мега нав, вагони нав кадаге мега соҳибшон. Балон ҳолати кори 4 диска, электропакет, радной краска, скаменко нав, краска нав ва моторш мега вагони нав кадагия. Мошинча мега тоза ки хеле расход надорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рудаки Ленинский районда ва фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. Одамони кан карда харидор доранд мега бо арзон мекунем. Мошине ки берасход тоза карда мега омада аз пеш бинем. Якум рақамошон аст рақамои Ториксон Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки инамшам кор мекунад ва дар номери Россияшон WhatsApp пайваст доранд. Одамоне ки наличи мегирад бо арзонтар мешавад. Hyundai Starex састани беҳтарин гази холикати. Марамат дигар маълумотои пурра ва аниқша тариқи телефон худатон аз соҳиба гирем мошин дар Ленинский район ноҳияи Рудаки да. Дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуде ки реклама ки дошта бошед, марамат сурат маълумотшро кунед, дар видео оянда фурӯшта мегузорем. Лайкота нагузорем ва навора палисаш кунем. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузифи Hatchback навхели светои золотистия жолтия навхели света соли барои 6 1997 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. Абио мотор 1.6 литра, коробка механика, сайстари мошин мегад беҳтарин мошин мегад як даст гаштагия. Яъне ки мошина мегад вақтшаги то ҳозира мошин дасти як одам дай. Мошин 4 балонои средняя барои ҳозираш мешавад, 4 диска ва салон тоза, опшин хадавой ва нашуд ҳуҷҷати чизош дигар чиз ягон чи гуфтагӣ нест, яъне ки мошинча соза мега. Нархш аз 32 000 сомон гуфтаса бо арзонтар ҳам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. Дӯстони азиз, кадоме то ки мехаред 97 сол Hatchback рақамошон мегафон аст, марамат занг занед. Фақат дастгиртона фаромӯш накунед, лайкотон назанед ва силка навора палисаш кунед. Чӣ намуде ки мошине ки ба шумо дар кор дар таи комментар нависед. Мо дар видео оянда ҷудо карда мошинотона пешкаштон мекунем. Се мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳастай мошинои Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка светои сафед соли барои 6 1994 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. Абио мотор 1.8 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 балонои 70%, 4 диска, радной краска сафед, салон тоза, мошинча обшим нахадвай, неки нашуд ҳуҷҷат, хадавой ва пусидагиш ягон маълумото нагуфтае. Фақат гуфтагӣ аст ки мошин мега дар ҳолати хуби техника, дигар маълумотоша гуфтагӣ нестае. Кадом баҳдуроне ки ҳамхали мошинхар ки бошанд бо зангзада бештар маълумотша аз соҳибашон мегиранд. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 38 мега одамони кан карда намехарад бо муомила ва савдош дар назди ами капоти мошин. Марамат тамос гирен. Дӯстони азиз, агар имконият ки бошад программа VPN скачат карда баъд навори моро через давои программа яъне тамошо кунед. Программа VPN аз плеймарка установка кунед, скачат кунед, баъд чиш кунед, навор тамошо кунед, хеле кори хуб мешавед. Мо дар хизмати шумо чӣ намуди мошине ки дар кора нависед пешкаштон мекунем.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Vectra A астае ки соли барои 6-1990 астае ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор простой 6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча 100% омода бина мега таъҷилан фурӯхта мешавад. салон шавсодаи балон ҳолати кори раднои краска мошин мега дар нархаш арзанда. айни ҳол мошин дар душанбаи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 11500 сомонӣ ки боз арзон мешавад. таъҷилан мега сум дар кора мега барои хотир мефурӯшем. мошин мега опшин соз астае. хай 90 солам бошад мега не ки мошинча соз аст кадом метавон агар ҳамин нархда ба шумо мувофиқ бошад. мошин дар душанбе 11500 сомонӣ. рақамошон дар поини видео марҳамат дига маълумотша аз соҳибашон гирен. кадом маркаи мошине ки дар кори нависед мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. узри зиёд мехоҳем ки чанд бор ҳамин як гафа такрор кардем барое ки шумо шутоби фаҳмед монам дар хизмати шумо реклама мекунем ва фақат шумо дар дастрас кунед лайку назанен навбара полни худ подлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳастае мерседесҳои класс астае ки соли барои 6-1996 бензин газ ардаш кор мекунад. объём мотор 2 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои пачка аккумулятори нав хоб моторш 2 газ кор мекунад. гази евро 4 доштае. кузовш мегад камтар меличовка кор дорад. 4 электропакет абагирев сидене ҳуҷҷатош мегад то охири сола. хадавоишам камтар кор дорад. сабаби фурӯхтан мегад россия мерам. то қассуми холӣ мегад умуман алиш намешавад. леки илтимос мега ба телефон арзон накунед фақат ай назди капоти мошин. барои билет мегирем мега прамои россия мерам ба ҳам хотир мегад мошина мефурӯшем. нархи мошина мега 35000 сомонӣ гуфтем бо арзонтар ам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. 35 та бо арзон ам мешавад. илтимос мегад ба телефон савдо накунед шутобе ки пешакӣ фаҳмед. рақамошон тисел марҳамат дига маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёнбуда. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳастаи мошинои Opel Astra F астае ки дар кузофи седан мошиное ки молодежни бисёр ки хадавой барои бачаҳои ёш. дар комментариях хоҳиш кардам ки Opel седани арзон монед бари шумо арзон. соли барои 6-1993 астае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторша не ки 1.8 литр гуфтааст коробка механика сайстани мошин мега нахадвай. 4 та балонои нав 4 дискаҳои списни раднои краска салон самсуд астае. мошин мегад опшин 100%. инашам мега россия рафтеса мега ба ҳам хотир мефурӯшем. мошинча мега 100%. неки нашод ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нестае. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз арзонам мешавад. 93 сола неки сайсиянишон хеле видиш ранги солҳои 95-94 ҳамин хел дӯстони азиз на самом деле ҳамин хел астае. хай мумкин меличовка камтар расход дошта боша мегирен мекунед 17000 сомонӣ астае срочно мегад пул дора курай. мошин дар душанбе 17 та бо арзонам мешавад. ина рақамошон мегафон кор мекунад дига маълумотои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз чӣ намуди реклама ки дошта бошед сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунед мо дар видео оянда эълонда фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш кардам я лайка дареқ надоред занед ва силкаи навор дар WhatsApp имо подлисаш кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Matiz астае ки светои сафед чихеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки Daewoo Matiz монем ки хелашид набуд. соли барои 6-1999 астае ки бензин газ ардаш кор мекунад. объём моторша 0.8 литр гуфтааст коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мегад пул дар кора мега ба ҳам хотир мефурӯшем. тоқа суми холӣ алиш намешавад. мошин электропакет салон тоза 4 диска центра замок раднои краска мошинча нахадо астае срочно мегад пул дар кора. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз ва фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. мошинча мегад 100% мегад омода аз пеш бинен арзон карда метиҳем. ин ҳамин рақамошон астае тисел позитсияни кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим астае бо занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз мошиное ки мехаред кадом намуди ки набошад дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат хоҳиш мекунед так комментария нависед фақат басад яъне ки дар WhatsApp имо нанависед ки мисол чӣ хел мошин мехаред фақат дар видео мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳастае Daewoo Nexia астае ки инам хеле светои сини соли барои 6
1995 ҳастае ки 34 бензини холия авби мотораш 1.6 литра коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки Daewoo Nexi монем ина барои шумо Daewoo Nexi сайстаниёи хуб. дар назари ман ранги Daewoo Nexi германский тофтиса хай бо бештар маълумотша мегирен. мошин 4 балонаи ҳолати корӣ 4 диска охташ салон тоза мошинча нахаду магнитофонамаш 100%. мошина камбудиша нафтане ки хай Nexi ҳама вақт мелечовка сераоно кор доранд хай нагуфтем не ки сераоно вақти ман мумкин расхо дошта боша ай хай мошин мега 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. дар ноҳияи ёвон 11000 сомонӣ одамони харидор мега омада аз пеш бинанд яъне муомила када метиҳем. ина дӯстони азиз Daewoo Nexi заказ кардагито светои сини рақамошон дар поини видео кисела аста кор мекунад бо занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. инам хеле чӣ намуде ки Nexi дар кора дар комментария нависед мо ҷудо када пешкаштон мекунем. агар ягон реклама дошта бошед мошинаи хонаи заминаи квартира фарқ надорад сурат маълумот шуда кунем фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳам мошини фурӯши пешкаш ки пешкаши шумо кардем то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.